Ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯзанги навори мо дар бораи бассейнҳо 2026 солда барои шумо бассейнҳоро нархоша гам мезанем дӯстони азиз. Айни ҳол ҳозир погода тақрибан 45 градус гарм шудаги. Сезони бассейнҳо омадаги, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Бачаҳо тайёрем барои бозӣ? Ку паридем. Паридем. Давай. Пар. Ина дӯстони азиз пар. Ина нигоҳ кунед. Гулакҳо дар хона обозӣ кардан мегиранд. Хулас ай 5 сола сар шуда то 70 солара бассейнҳо ҳастанд дӯстони азиз. Ҳозир як дақиқа барои шумо нархоша гам мезанем. Акнун бошад дӯстони азиз, нархоша барои шумо номбар мекунем, гам мезанем. Ин каркас мебошад, круглая дӯстони азиз, дарозиш 35 мешавад, баландиш 76 дӯстони азиз. 1150 сомон то 100 километр доставкаш ройгон дӯстони азиз. Айни ҳол мо дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхи Калхозобод қарор дорем дӯстони азиз. Хулас шаҳри Душанбе то Саховата, Кӯйбе, шаҳри Бохтар, райони Вахш, тарафи ноҳияи Ҷайхун, Қабадиён, шаҳри Туз, иса Варашлобод, ноҳияи Ҷайхун, Қумсангир то 5, иса Калхозобод, иса Тошробод, Гилистон дӯстони азиз ва Данғара, Кӯлоб худохоҳад равон кардан мегирем дӯстони азиз. Анакнун нарх ин 1150 сомон, доставкаш то 100 километр дӯстони азиз. Ва дар ин ҷо бо каркасни бо варианташ аст, 4 кунҷа, дарозиш 3 метр мешавад, бариш д, баландиш 75 сантиметр дӯстони азиз, каркасни мошни. Хулас дӯстони азиз, дар ин ҷо ай 5 сола то 50-60 солара мардум мемалон обозӣ кардан мегирад. Каркасни мошни мустаҳкам аст. Як упаковкаш, коробкаш ҳамин хел мешавад. Тамошо кунед дӯстони азиз. Инам нархаш 1150 сомон то 100 километр доставкаш ройгон дӯстони азиз. Марҳамат, бемалол занг зада муроҷиат кардан мегирен. дӯстони азиз, агар барои фарзандотон зодрӯз дошта бошанд, марҳамат, тавлид дошта бошанд, якта падарка кунед дар шароити хона, мақсад ҳавлида беташвиш обозӣ кардан мегирад. Худохоҳад ҳамаш нағз мешавад. Сал кинан ҳавлида обозӣ кардан мегирад. Ин пара ина гулакҳоро бинен, хушро обозӣ кардаста. Тамошо кунед. Анакнун бо як варианти дига ин бе каркас намешавад дӯстони азиз, надивной. Яъне ки гирдош дам мешавад, вақте ки ова рехте худаш баланд шуда рафтан мегирад. Ози овош камтар кам шудаги бо ова бисёртар монден, худаш бо баланд мешавад дӯстони азиз. Хулас дарозиш 35 ба 75 баландиш мешавад. Нархи ин дӯстони азиз 590 сомон то 100 километр доставкаш ройгон дӯстони азиз. Тамошо кунед. Ва ин парада бо айзинда бо майдатар варианташ ҳастай. 244 да 76 баландиш мешавад дӯстони азиз. Нарх ин 490 сомон дӯстони азиз то 100 километр доставкаш ройгон аст. Тамошо кунед. Иам надивной мешавад, яъне ки гирдош дам мешавад, вақте ки ова рехтем худаш баланд мешавад. Дига ягон ҷош дам намешавад, фақат гирдош дам мешавад. Тамом дӯстони азиз. Ва дар ин ҷо барои майдако ҳаст. Хоб дарозиш 2.10 мешавад, бараш 1.35, баландиш 51 сантиметр, нархаш 300 сомони дӯстони азиз, доставкаш ҳаст. Ва дар ин ҷо ин шефа бинед, шеф ёнбош кадаш. Ида ов намонде дӯстони азиз, ёнбош кадаш шиштаст. Нархи ин бассейн мо дӯстони азиз 200 сомони дӯстони азиз. Марҳамат, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Барои фарзандо 3 сола, 4 сола, 5 сола бемалол обозӣ кардан мегирад. Худохоҳад барои тӯҳфа бо нағз аст дӯстони азиз. Размери ин бошад дӯстони азиз 1 ба 1.5 мешавад дӯстони азиз. Бемалол худохоҳад гулако обозӣ кардан мегирад. Хулас як 6 намуд бассейнҳо номаст. Нархҳои ин дӯстони азиз 200 сомони. Нархи ин бассейн 200 сомони, баландиш 51 сантиметр дӯстони азиз. Хулас як 6 размер бассейнмон ҳаст. Марҳамат, бемалол занг зада муроҷиат кардан гиред дӯстони азиз. доставкаш то 100 километр ройгон. Ин пара ина гулако хушрӯ роҳат карда обозӣ кардеста дӯстони азиз. Марҳамат. Ина тамошо кунед. Хулас дӯстони азиз, ин бассейнҳо бо фирмаи Intex мешавад, мақсад ки мустаҳкам аст. Intex-а ҳама медонанд дӯстони азиз. ин пара ина нишон метем, тамошо кунед. Бо бренди Intex мешавад. Тамошо кунед дӯстони азиз. Ва дар ин ҷо насосом аст. Насос фақат барои надивной дар кор мешавад. Нархаш 35 сомони дӯстони азиз. Бемалол дам кардан мегирад. Барои ин якта насос бас аст дӯстони азиз. Ҳамин гирдоша дам мекунад, тамом. Вайшам ҳар якташа насос дар кор, барои карказо насос дар кор нест. Мақсад комплекта ҳама чӣ дорад, поча дорад, гирдои уголок ҳамаш дорад. Мақсад ки ин хеле 4 кунҷа хушрӯ мешавад. Бемалол гулако обозӣ кардан мегирад. Хулас дӯстони азиз, нархҳо 2026 солда сезони бассейнҳоро ина барои шумо нархҳоша номбар кардем. Манзили мо ноҳияи Ҷалолиддин Балхи, яъне ки Калхозобод, то 100 километр доставкаш ройгон. Боз як бор дига номбар мекунем. Шаҳри Душанбе то Саховата рой мекунем.
райони Вахш мешавад, шаҳри Бохтар мешавад. Дӯстон азиз, Данғара, Кулоб, иса бошад Қабадиён шаҳри Туз, Ҷиникул, Қумсангир, Вараштобод то Панҷа, иса Тоширобод, Гулистон. Дӯстон азиз, хулас рақамҳо дар зери навор ҳаст. Бемалол занг зада муроҷиат кинед. Худо хоҳад бо нархи дастрас барои шумо равон мекунем. Видео маъқул шуда боша, як дақиқа лайк карда фаромӯш накунед. Марҳамат, бассейнҳо бо нархи дастрас дар шароити хона фарзандо ҳам хел обозӣ кардан мегиранд. Ягон ҷо ариқи калон наменавад, беташвиш дар назорати хона ҳамин гуна обозӣ кардан мегирад. фикрҳои шумо чӣ қадр аст? Фикротонро дар комментария нависед. Дӯстон азиз, видеоро максимали пам кунед. мақсад ки фарзандо дар хона ҳамин гуна беташвиш обозӣ кардан гирад. саломат бошед дӯстон азиз. ҳам видеоро максимали пам кунед.